салом мегӯем ба шумо мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизионӣ Баҳористон. Чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост нашри навбатии барномаи Алифбои Роҳ аз телевизионӣ Баҳористон. дар ин барнома низ ду даста иштирок мекунанд, аниқтараш ду даста миёни ҳамдигар рақобат мекунанд. Табиист ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. хуб биёед сараввал бо иштирокчиён шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. ман Иброҳимова Амина, сардори дастаи ронанда. офарин, марҳамат шумо. ман Қурбонов Алиҷон дар мактаби 65 мехонам. хуб, марҳамат шумо. ман Маҳмадамизода Малика дар мактаби 65 мехонам. беҳтарин. ман Амирхонов Мавлоно дар мактаби 65 мехонам. офарин бачаҳо. хуб бинандагони азиз, аллакай мо бо як гурӯҳ шинос шудем ва мегузарем бо гурӯҳи дигар. ман Раҳмонова Холида, сардори дастаи пиёдагар мебошам. ман Саидов Иброҳим дар мактаби 65 таҳсил мекунам. бениҳоят хуб, марҳамат шумо. ман Раҳимова Малика дар мактаби 65 таҳсил мекунам. хуб, марҳамат шумо. ман Назаров Абубар дар мактаби 65 таҳсил мекунам. офарин бачаҳо. бачаҳо, шарти аввали барнома чунин аст. дар рӯи ин миз аломатҳо гузошта шудаанд, вале бояд бигӯям ки ҳар як аломате ки дар ин ҷо гузошта шудааст ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш чунин аст: бояд як нафар иштирокчӣ бо самакат саҳнаро давр зада як қисми аломатро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад, шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи ронанда шурӯъ мекунем. марҳамат, як нафар ба назди самакат равед. дигар иштирокчиён, марҳамат, шумо ба назди тахтача. омода мешавем барои иҷрои шарти аввали барнома ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. шурӯъ кардем. мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. дастаи ронанда зудтар бошед, вақтро хесода. آفرین. аллакай як аломат ба назди иштирокчиён омада расид. دیگه شب هم خیلی بچه ها آفرین. бинандагони азиз, шарти аввали барномаро Мавлоно дар муддати 1 дақиқа ва 56 сония ба анҷом расонид. хуб биёед рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом маълумотҳоро ҳосил карданд. хуб, дастаи ронанда
кани ба мо шаҳр диҳед шумо кадом маълумотҳоро ҳосил кардед? мо ду аломатро ҳосил кардем. Якумин аломати мо гузаштан ман аст. гузаштани ки ман аст? Пиёдагардон. чӣ хеле инро фаҳмем? аломатҳое ки рахи сурх доранд аломатҳои манъкунанда ҳастанд. офарин. хуб, дуюм маълумотро шаҳр диҳед. аломати дуюм бошад ҳаракат ба пеш ном дорад. офарин бачаҳо, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, тавре ки мушоҳида кардед, дастаи ронанда шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқаву 56 сония ба анҷом расониданд ва 2 аломатро ҳосил карданду ба мо дуруст шаҳр доданд. мегузарем ба дастаи пиёдагард. хуб, дастаи пиёдагард, марҳамат як нафар ба нази самокат равед. дигар иштирокчиён, марҳамат шумо ба нази тахтача. абубакр, шарт ба шумо фаҳмост? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. хуб, офарин абубакр. хуб, бинандагони азиз, тавре мушоҳида карда истодаед, иштирокчиён шарти аввали барномаро бо шавқу завқ иҷро карда истоданд. офарин ба дастаи пиёдагард. офарин абубакр, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. тамошобинони гиромӣ, шарти аввали барномаро дастаи пиёдагард дар муддати 1 дақиқаву 35 сония ба анҷом расониданд. хуб, биёд рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом маълумотҳоро ҳосил карданд. хуб, дастаи пиёдагард, кани ба мо шаҳр диҳед ки шумо кадом маълумотҳоро ҳосил кардед? мо 2 аломатро ҳосил кардем. аломати аввал таксиро нишон медиҳад ва аломати ду, яъне ки дар ҳар ҷое ки ин аломат гузошта шудааст, дар наздикиҳо такси. бале. ва аломати дуюм бошад таваққуф манъ аст. яъне ки дар ҷое ки амин аломат аст, мо бояд дар он ҷо мошини худро нагузорем. офарин дастаи пиёдагард, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. тамошобинони гиромӣ, тавре ки худи шумо мушоҳида кардед, дастаи пиёдагард шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқаву 35 сония ба анҷом расониданд, 2 аломати роҳро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шаҳр доданд. яъне шарти аввали барномаро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқаву 56 сония ва дастаи пиёдагард бошад дар муддати 1 дақиқаву 35 сония ба анҷом расониданд. аз ин рӯ ба дастаи пиёдагард 5 хол ва ба дастаи ронанда бошад 4 хол супорида мешавад. офарин бачаҳо. расидем ба шарти дуюми барнома. бачаҳо, омода ҳастед шарти дуюми барномаро оғоз кунем? хуб, дар шарти дуюми барнома ман ба шумо 10 савол пешниҳод менамоям. дастае ки ҷавоб гардондан мехоҳад даст мебардорад. барои ҳар як ҷавоби гардондагиатон соҳиби 1 хол мегардед. омода ҳастед саволи аввалро хонам? бале. хуб, ин тавр ки бошад, саволи аввалро ман мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед ва ҷавоб гардонед. агар дар чораҳа ҳам чароғаки раҳнамо бошаду ҳам назоратчии ҳаракат, ба кадоме аз инҳо бояд итоат кард? агар дар чораҳа
ҳам чароғаки раҳнамо бошад ва ҳам назоратчии ҳаракат. хуб, дастаи ронанда, марҳамат шумо. мо бояд ба назоратчии роҳ итоат кунем. барои чӣ? шарҳ дода метавонед? вақте ки назоратчӣ аст, маълум аст ки чароғак кор намекунад. офарин ба шумо. ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, саволи дуюм. дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? аввалин шуда дастаи ронанда даст бардошт. марҳамат шумо. мо бояд дар нақлиёти ҷамъиятӣ бояд мо хомӯширо риоят кунем. бояд бо ронанда гап назанем, то ки ҳуши ронанда парешон нашавад. боз бояд ба одамони калонсол ҷой диҳем. дохили нақлиётро тоза нигоҳ дорем. бо телефон низ бо садои баланд суҳбат накунем. ҳамтар не? бале. офарин бачаҳо. хуб, саволи сеюм. писарак ё духтараки 10 сола метавонад дар кӯчаҳои калон дучархасаворӣ кунад? марҳамат, дастаи пиёдагард. албатта ки не. барои чӣ? барои он ки мумкин нест. хуб, аз сини чанд солагӣ? дар роҳи калон метавонад аз сини аз 14 боло велосипед саворӣ кунад. офарин, дастаи пиёдагард. хуб, саволи навбатӣ. номи шахсе ки дар мошин нишастааст, аммо ронанда нест, чӣ ном дорад? хуб, марҳамат. аввал шуда дастаи ронанда даст бардошт. марҳамат. ин шахсро мусофир меноманд. бале, нафаре ки дар мошин нишастааст, аммо ронанда нест, ин мусофир ном дорад. хуб, нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашро дар куҷо интизор шудан мумкин? мо нақлиёти мусофиркашро дар куҷо интизор мешавем? марҳамат, дастаи ронанда. дар ин шарти барнома дастаи ронанда фаъол ҳастанд. мо нақлиёти ҷамъиятиро дар истгоҳ мунтазир мешавем. офарин. чаро дар наздикии роҳ бозӣ кардан мумкин нест? марҳамат, дастаи пиёдагард. марҳамат. метавонад садама рух диҳад. бале, мо бояд дар роҳҳои мошингард бозӣ накунем. намудҳои нақлиёти ҷамъиятиро ном бар кунед. нақлиёти ҷамъиятӣ ин мебошад автобус, троллейбус, микроавтобус ва такси мебошанд. офарин. хуб, мо бояд аз роҳ гузарем, вале дар канори роҳ мошине истодааст. чӣ бояд кард? марҳамат, шумо. ба тарафи рост ва чап нигоҳ карда ба мошин худаш меистад, баъд мо мегузарем. дастаи ронанда мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. бояд ҷавоби дастаи пиёдагардро мешунавем. дастаи пиёдагард ҷавоб доред? агар бинем ки дар канори роҳ мошин истода бошад, бояд мо аз он ҷо нагузарем, зеро ин кор хеле хатарнок аст ва бояд мо аз роҳи пиёдагард гузарем. офарин, дастаи пиёдагард. хуб, саволи нуҳум. бо диққат бошед. ба кадом намуди нақлиёт дар ранги сурх ҳаракат кардан иҷозат дода шудааст? марҳамат, дастаи ронанда. мошини ёрии таъҷилӣ ва мошини сӯхтор хомӯшкуниву ва милитсия. инҳо метавонанд ки дар ранги сурхи чароғак гузаранд. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, саволи охирон, яъне саволи даҳум. бо диққат гӯш мекунем. мо дучархаронем ва бояд аз роҳ гузарем. ин амалро чӣ тавр бояд иҷро кард? марҳамат, дастаи пиёдагард. аз дучарха фаромада дучархаро дар дастамон гирифта баъд аз роҳ мегузарем. офарин бачаҳо, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, бинандагони азиз, тавре ки мушоҳида кардед, аз 10 саволе ки ба иштирокчиён пешниҳод намудам, ҳар ду даста тавонистанд ба 5 саволӣ ҷавоби дуруст гардонанд. аз ин ро ба ҳар ду даста 5 холӣ дода мешавад. офарин ба ҳар ду даста. инҷо расидем ба шарти сеюми барнома. бачаҳо, дар шарти сеюми барнома мо зудҳаракатӣ ва албатта бодиққатии шуморо месанҷем. бояд як нафар аз иштирокчӣ бо дучарха саҳнаро давр занад ва боз ба ҷои аввалаи худ баргардад. вале бояд танҳо аз рӯи анамин аломатҳое ки дар ин ҷо гузошта шудааст
амал кунад. Ман ранги чароғакро ба шумо мегӯям, шумо вобаста ба ранги чароғак роҳатонро идома медиҳед. Шарти севими барнома ба шумо фаҳмост? ин тартиб бошад, аз дастаи ронанда шурӯъ мекунем. Марҳамат, аз дастаи ронанда як нафар ба назди дучарха равед. Омода шавед. Алиҷон, омода ҳастед? хуб, ин тартиб бошад, бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1, 2, 3 рафтем. чароғак сурх аст. офарин, роҳро идома медиҳем. офарин алиҷон. хуб, бинандагони азиз, аз дастаи ронанда алиҷон шарти севими барномаро дар муддати 30 сония ба анҷом расонид ва аз рӯи аломатҳо дуруст амал кард. офарин алиҷон, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. мегузарем ба дастаи пиёдагард. аз дастаи пиёдагард марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед. омода шавед ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. омода шавед. 1, 2, 3 рафтем. чароғак сабз аст. хуб, офарин. чароғак сурх аст. роҳамонро идома медиҳем. офарин иброҳим. бинандагони азиз, аз дастаи пиёдагард бошад, иброҳим шарти севими барномаро дар муддати 24 сония ба анҷом расонид. офарин иброҳим, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. шарти севими барномаро дастаи ронанда дар муддати 30 сония ва дастаи пиёдагард бошад дар муддати 24 сония ба анҷом расониданд. аз ин рӯ ба дастаи ронанда 4 хол ва ба дастаи пиёдагард бошад 5 хол супорда мешавад. офарин ба шумо бачаҳо. тамошобинони гиромӣ, баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, дастаи ронанда соҳиби 13 хол ва дастаи пиёдагард бошад соҳиби 15 хол гардиданд. яъне дар ин барнома дастаи пиёдагард ғолиб омад. аҳсан ба дастаи пиёдагард. хуб, дастаи ронандаро афтода намешавем, омода мешавем ва дар барномаҳои минбаъда омада иштирок карда ғолиби барнома мешавем. хуб, бинандагони азиз, инҷо нашри навбати барномаи алифбои роҳ ба анҷом мерасад. мақсади барномаи мо шинос намудани хурдтаракон ва шумо бинандагони азиз бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. хайр азизон, то дидори навбатӣ дар барномаи алифбои роҳ. хайр.